Hey, подписаться, лайка фаромӯш накунем бачако. ҳамварҷон чӣ хелӣ саломатӣ ҳамасоз ништияк ҷони Анвар омад. бача чӣ хелӣ ай шиносоӣ шодум. мо уже шиносем. Ту қатӣ шиноси ку? қурутовхона рафта будем ку рӯз қурутов задем рӯз чоршанбе баш кама даркад ку мо рафтем қурутов бла даёдум зад бакаш ками ту даркад рафти туалетам хариди бла ҳамара бугиронди ку даёдат неста баъд гуфти озӣ ман туалет мебурам ба як гап дорум ку даёдат омад гарени зур будам ба ман ошхирӣ рафтум баъди қурутовам бла зур буде ганда зур буд лекин даёдум нина омад наама тра вообще даёдат неста бача прикол накохи хай нои макияй чӣ номи ту ҷамшед прикол мекунӣ брат не ягон грамм намефурад ки ягон кофе пофе бихӯрӣ и бачара точно кришаш пардагия ҷон ай тра мамиҷаи салом чӣ хелӣ бест майра чӣ бугум майра бугум ай дидору шодум майра медонум намедонум оз май хеле бугум ба мега ки ту мара мешиноси билама чӣ бугум намедонум чӣ бугум хай чӣ хелӣ ман гуфтанӣ будам ки хеле хурсандам ки бо дидимат мо якум бор шиносидестем вода дани боварка оз намёз я ҷурама паринча нашинохтум била кори безеб шид хая ки ай дидору шодум ту шӯхӣ кардести ман шӯхӣ кардум мо уже шиносем ки микай шиносидагем марам шӯхӣ кардум атра мешиносам ту точно шӯхӣ кардӣ конечно шӯхӣ кардум а духтара ту мара ёд дорӣ о ки микай будем лекин вақтои гарени бадози леки гандах шуста раҳмати кало била ту номеро талиш кардӣ чо кардӣ ту номеро кардӣ мам дошти о ку инстаграм дорӣ буте поиск да ҷигарак неш мебахшам ном тая борд гап гӯ чӣ Мадина номут гарени хушрояи раби Мадина деюнай бадая хай чӣ кор кунем ҳамин номам одамони мо фақат якҷо будем чӣ қад номи мара фаромӯш кардӣ хай мешава кам Мадина ма тахминаем унохаре ту сози Анвар и ҷурат пат деҳона будаи бия кола биёрам майли адам чӣ хеле сағира хайрат як каса дидум як каса мешиносм брат май уна ки охи уна матра медонам брат ама туғра ту мара мешиноси даёдат неста уна бозӣ мекардаи брат матра да телевизор даги ман чӣ хеле ништяки да телевизони варзиш да радио дида будам ништяк сағира созе куҷода ништяк ама соза ту мара ёд надорӣ брат шӯхӣ накох матра чӣ хеле намешусум ти охи ту сағира номи ма чие хай раҳмати калон бародаро барои тамошотон барои лайкотон лайкҳоро бисёртар кунед подписатсия кунед видеои навай пешай